бунёди меҳмонхонаҳои баландошёнаву бисёрошёнаи замонавӣ аз 3 то 5 ситорадор дар шаҳри Душанбе. рушди соҳаи сайёҳӣ дар заминаи бунёди инфрасохтори зарурӣ. амрномаҳо тибқи талаботҳои меъёрҳои қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои сифати кор дода шудааст. хулосаи экспертизаи давлатӣ, назорати сифат ва бехатарӣ, ошкорсозии қоидавайронкунӣ. 1996 сохта шаванда 965 санишҳои назоратӣ гузаронида 1371 тамоми нуқсонҳоро муайян намуданд. 9 меҳмонхонаи замонавӣ то ҷашни истиқлоли давлатӣ. ин ҳам дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе. дар ин раванд аллакай корҳои зиёд ба анҷом расиданд. саҳми соҳибкорони ватанӣ. меъмор рӯзҳои наздик дар телевизиони Тоҷикистон.